ин ҳафта фазои шоу бизнеси тоҷик пур аз навгониҳо буд. Инстаграму фейсбук барои обуначиёни худ ҳар дам хабарҳои нав медод. мо ҳамаи фишёрдоҳои онро дар нашри навбатии барномаи Инстафейс пешкаши шумо месозем. Меҳроншоҳ Усмонзода ҳастам дар студия. Салом бинандагони азиз. гусейн гасанов, блогери машҳури рус, ҳафтаи гузашта меҳмони кишвари мо буд ки аз ҷумлаи чеҳраҳои хабарсози интернет гашт. ӯ баъди тамошои Тоҷикистон дар китоби дастхатҳо таассуроташро навишта гуфт: манзараҳои зебои ин кишвари биҳиштосо ва мардуми меҳмоннавозаш ӯро ба ваҷд овард. вохӯрии ин блогери маъруф бо мухлисонаш дар боғи Истиқлол баргузор гашта, Гусейн барои ҳаводоронаш тӯҳфаҳои зиёд дод. ҳоҷи Иброҳим, блогери хурдакаки тоҷик, аз ҷумлаи онҳое буд ки аз дасти Гусейн айфон гирифт. Зайнурат Пулодова яке аз рондаҳои шинохтаи тоҷик аст ки чанде боз дар телевизион хеле кам баромад мекунад. як вақт фаҳмидам сарояндагон минбаъд вақти эфирро бо пул мехаранд. Шояд аз ҳамин сабаб бошад. Пурсид, аз мо Меҳрона ном ҳаводори ин сароянда аз ноҳияи Тоҷикобод. Бинандагони азиз, ҳамкорони мо ба ҷустуҷӯи Зайнура рафтанд. Биёед бубинем ки ӯ чӣ посух дод. Не, ма ба пул накардам, ина мекунам, барои ки ма санъати худум, ба санъати худум қад вай мекунам, мефахрам, барои ки овоз дорум, шукронаи Аллоҳ. нақшаи ояндаи мо иншоалло акун бо сурдои наву тару тоза вай мекунем, сабт мекунем бо ҳамроҳии клипояш. консерт иншоалло акун сарпарасти хуб ёбем. тавре ки медонед, дар кишвар фестивалозмуни театрҳои касбӣ Парасту 2023 ҷараён дорад. дирӯз дар ин доира намоишномаи пораабри сафеди Чингизхон аз ҷониби Театри давлатии академӣ драмавии ба номи Абулқосими Лоҳутӣ манзури дилбохтагони санъати театрӣ гашт. намоишнома аз рӯи қиссаи нависандаи маъруф Чингиз Айтматов дар тарҷумаи Низом Қосим таҳия шуда, онро Султон Усмонов, саркоргардони театр, ба саҳна гузошт. Фирӯз Умаров, ҳунарманди халқии Тоҷикистон, Исфандиёр Ғуломов, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон ва Салоҳиддин Шукурову Гулмира Аҳрорзод нақшои асосиро офариданд. намоишнома аз ҷониби тамошобинон гарм пазироӣ шуда, мухлисон бо кафтувои бардавом ба ҳунармандон таҳсини офарин хонданд. мухлиси Соро Аҳмадова ҳастед ва барои шумо ҷолиб аст ки ӯ оила ва фарзанд дорад ё не? дар робита ба ин паҳлӯи зиндагии сароянда худи ӯ чунин гуфт: ман рости гап на оиладор будам ва на оиладор ҳастам. то имрӯз фикр шуда набудам, фақат дар фикри пешравӣ, дар фикри кор, дар фикри оне ки дар дили ҳар як шумо ҷо бошум, ҳамин меҳнатҳои ман ба ҳамаи шумо писанд бошад. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба як эълон. 7 май соати 17 дар Кохи Суруш ба хотири наҷоти Сулаймон Муҳиддинзода ки ба бемории нодири генетикӣ гирифтор аст, консерти хайравӣ баргузор мегардад. дар консерти мазкур ҳунармандони ҷавону боистеъдоди тоҷик Ҷаҳонгир Зарипов, Сафар Муҳаммади Рустам, Мубориз Усмонов, Чоршанбе Аловатов ва дигарон иштирок хоҳанд кард. ровии чорабинӣ Макс Қосимов буда, нархи чипта 100 сомонӣ аст. тамоми маблағи дар ин барномаи консертӣ ҷамъшуда барои табобати Сулаймон дода мешавад. тамошобинони азиз, ин буд ҷолибтарин хабарҳои фарҳангии ҳафта. ҳамеша бо сомонаи Оила ТG дар YouTube ва шабакаҳои иҷтимоӣ бимонед.